давоми соли таҳсили 2020 ва 2021 29 нафар магистрантони донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб гардиданд. Ҳамаи онҳо бо хоҳиши худ дар давати тирамоҳӣ ё худбаҳорӣ ба хизмати ватан модар сафарбар шуданд. Дар ин бора ректори донишгоҳ Мӯъмин Шарифзода ҳангоми нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки ин гурӯҳи магистрантон имкон доранд баъди як соли адои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳуҷҷати ҳарбӣ ба донишгоҳ омада бе ягон мушкилӣ таҳсилашонро идома диҳанд. ҷидди барқарор шудан ки сафарбар шудани донишҷӯён ҳам магистрон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ин тибқи зонуна аст. Кадом вақте ки онҳо бармегарданд, ҳамон вақт онҳо ба сафи донишҷӯён магистрантон барқарор карда мешаванд. бино ба иттилои масъулини донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, давоми як соли охир дар донишгоҳ ягон ҳолати даст ба ҷиноят задани донишҷӯён ва шомилшавии онҳо ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ба қайд гирифта нашудааст. таъкид гардид, ки дар ин давра аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ оиди даст ба ҷиноят задани донишҷӯёни донишгоҳ ягон маълумоти расмӣ ворид нашудааст. Ректори донишгоҳ Мӯъмин Шарифзода мегӯяд, масъалаи ҷинояткории ҷавонон ин муаммои ҷиддӣ ва як мушкилии асосӣ буда, дар ин раванд тамоми бахшу факултетҳои донишгоҳ корбариро бо донишҷӯён ба таври зарурӣ ба роҳ мондааст. ҳамаи чорабинивое ки хусусан аҳамияти тарбиявӣ доранд хеле зиёд шуда истодааст ва ҳар як сарпарасти гурӯҳ деканҳои факултаи донишинои декан кӯшиш карда истодем ки як дуз проблемаи роз аст барои шомил нашудани онҳо даст назадан ба ҷинояткорӣ чорабинивои фаҳмондадагӣ тарғиботи зӯрон истодем. сари вақт ба дарсҳо ҳозир нашудан ва қарзи академӣ доштани донишҷӯён аз сессияҳо мавзӯи дигари нишасти хабарӣ буд, ки мавриди муҳокима қарор гирифт. бино ба иттилои масъулини донишгоҳ, давоми соли таҳсили гузашта беш аз 100 нафар донишҷӯён маҳз бо сабаби қарзи академӣ доштан аз таҳсил хориҷ карда шуданд. таъкид гардид, ки амасола баъди баргузории сессияҳои тобистона ва зимистона он донишҷӯёне ки қарзҳои академӣ доранд ё ин ки маблағи солонаи таҳсилро қисман ва пурра пардохт накарданд, аз таҳсил дар донишгоҳ хориҷ мешаванд. баъди баргузории сессияҳои тобистона зимистона он донишҷӯёне ки сессияи пойаштаро намесупоранд аз донишгоҳ хориҷ карда мешаванд ва имрӯз на сессияи зимистона гаҳбаст мешаванд ва оҳое ки зиёда аз 3 ан қарзҳои академикӣ доранд ва тибқи талаботи муайяншудаҳое ки пардохти маблағи худшро таъмин карда наметавонанд аз сафи донишҷӯён хориҷ карда мешаванд. ҳоло дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар баробари дигар донишҷӯён 16 нафар донишҷӯёни эҳтиёҷманд дар шӯъбаи рӯзона ва фосилавӣ таҳсил мекунанд, ки ҳамаи онҳо аз пардохти маблағи таҳсил пурра озод шудаанд. ба ҷуз ин ба ин гурӯҳи донишҷӯён идрорпулии ректори донишгоҳ бо маблағи 500 сомонӣ тақдим карда мешавад. масъулини донишгоҳ иттилоъ доданд, ки барои донишҷӯёни эҳтиёҷманд ва ятимони кул хурду хӯрок дар ошхонаи донишгоҳ низ пурра ройгон мебошад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.